салом алайкум бародарои азиз, хуш омадед дар канали мо. Чӣ хеле ки ай ковери барнома диден, ай номи видео диден. Имрӯз ба меҳмони барномаи мо акай Синат Шарипов, звездаи ютуб, ози ютуба полни Синат Шарипов задаги ай. Хуш омадӣ ака, раҳмат калом. Раҳмат ки даъват монанде нагуфтӣ ака. Я дасти акай думо давидем, хайр омадӣ. Раҳмат ака. Бахмаҷам, кучкай нима медавиш? Ма айдим шумо давидистам ку. Азор раҳмат ки даъват монанде нагуфтӣ ака. Зинда бошӣ, саломат бошӣ. Бародароя акай Синат ака камтар одами серьёзе, қати ман бисёр вақт механда, шӯхӣ мекунам, амуро ман гуфтам ки қатиш хеле нормали чахчах не ранги барномаҳои дигари намешавад. Я 5-6 савол дорам акаҷон. Саволи аввали мо ҳамияе ки хайр ту мара гуфтӣ ки ту серьёзе ку. Тайёрӣ ака ва саволо. Саволо рост гап тайёрӣ нодида, фристайл саволо мешавад. Ман ҳар барномада менависам саволоро, хайр худам хеле ҷа медонам чӣ мукаё. Саволи якум ҳамияе ака ки шитоб мухлисо дар интереси ҳам одамое ки тура ай наздик намешиносанд. Синат Шарипов ғайрай корое ки дар видео мекунад, ғайрай масалан тура чӣ бигем организатор бигем, хай блогер бигем, ғайрай ҳами дар ҳаёт чӣ корае? Чизе ки меёрае чие? Дар ҳаёт ма ранги бичинам ранги мардуме ки масалан амҷода меён кор мекунанд, тиҷорат мекунанд дар Россия. Дар Россия як шаҳри Санкт-Петербургда мо тиҷорат дорем, яъне кор мекунем, кори сохтмону кори мақсад ҳар як намуди бизнес ҳам аст, мақсад як майра намегум натиҷа шили кор мекунем, ҳамин тиҷорат яъне як кори пулкоркунӣ. Бизнес ҳамаш. Бизнес хай ака бизнес бигем слишком громки бад меша бачо. Хай короче ҳаст да определённый мақсад моменту аст ки мо кор мекунем, легал не ҳамаш, ҳама ништага қонуна. Бисёр бародарам мисол соҳиби ҷои кор мекунед. Ака ман медонам, ман гуфтам одамое ки интереси намедонанд барои ҳам. Хай аксарияти мардуме ки меёнд бекоранд, мақсад дар мо кор мекунанд. То 200 чанд одама, то 300 одама, то 1000, 2000 одама кор кардаган қатимон дар ҳамин фаъолияти мақсад дар Россияем. Ишқилиб хай кора вая меҳнат мекунад, пулиша мегирад, мисол мо меҳнат мекунем, кор мекунем, да то таъмин дорем мардума. Хуб, раҳмат калом. Саволи дуюм ҳамияе ки чӣ сабаб шид ки ту имина ҳамин видео ютуб да даромадӣ байни реперода организатор шудиву батл ташкил кардиву ҳамин чӣ сабаб шид ки ҳамин корро да даст задӣ? Медонам ки ай чизое ки ту кардӣ ай ҳамаш қариб сӯхтагӣ. Ин чиза ман прекрасно медонам. Худат медонӣ дига одамон намедонанд. Ман медонам ту бугӯ иҷо охир баъд. ҳамин сабаб шабук барои чӣ ютуб даромадӣ, блогерӣ кардиву организаторӣ кардӣ? Сабабаш ҳамияе ки мехоҳам якум тоҷике ки мақсад 1 миллион подписчикдора дар ютуб мехоҳам худам шавам якум. Ма обеспечено одам дар ҳаёт худоро шукр, хай мисол солҳои пешам ранги мардум бурид, мисол ранги ҳамин дига одаморам ки дастам дар шпаклёвкаву и так далее, ман кор мекардам. Мақсад ман як мардум меҳнат мекардам. Ҳозирам ака меҳнат просто ака роҳат шадидистем мақсад. Хуб ба ҳар ҳоле мисол дар барам акам аст, мисол акаме ки мақсад маро дастгирӣ мекунад дар любой ҳолат, ман ба ҳамон хотир мегӯям бародаро ҷурабозиро мақсад камтар кунед. Айдин мақсад бародару мақсад агар падару модар дошта бошед, фақат дуои падару модару мисол пешравӣ дастгирии бародарон, яки бародари хитани ҷураву и ҷурае ки аст дар бартон ҳамаш ба хотири ягон кисаву молу дунёи тай. Фақат единственный момент ки тура дастгирӣ мекунад дар пастию, дар чиқри, дар баландӣ и акай, мақсад бародар, додарай, апаву хоҳарай мефаҳмад, семияи хитай, круги хитай мақсад. И остальные, которые одамое ки дар парадаста мо қатитем ё ба худо қасам як фоида набоша агар ягон таш қатит нестам. Ба ҳамон хотир ман чӣ гуфтанем, ман дорам рафиқое ки хуб, рафиқои тенҷ дорам ки мақсад дар бармам любое время, но қатӣ ва ё определённый фақат дружба, мақсад плаки нестай байни ма ва ё, ба ҳамон хотир ман ворам мақсад ҷура мегӯям. ҷурае ки агар ба хотири пулу молу, ба хотири дига чӣ боша, ӯ ҷура нестай. Ида ҳама маълум ай мақсади гап. Хуб, саволи асосида ҷавоб метем брат. 2011 ма дар ҳамин соҳаи реп мақсад камтар заинтересовани будам, хеле дар интерес будам, мақсад дар мошина мемондум, якум мошине ки гирифта будам, дар мошин фақат реп гӯш мекардам. Мастер Исмаила ҳастай аббадара карочи хайм одамоя дига буд ай ваҳдат ваҳдат мегу фақат. Карочи ишқили ман ҳамора гӯш мекардам. Мегӯям ки ишқили ба нагӯ мегӯям.
Короче, муфтагари бародарам ва ништиага дальше мерем. Хулоса мешавад. Хулоса ма ҳамин чиз дорад, дар худам мақсад интерес доштум. Значит, дарем ай соли 2011 шавқ заинтересовани будам. Ман мечтад мекардам ки мақсад звезда не хак звездаи громкий бад меша, просто мақсад як бишносам мада. Известный шам мақсад мара бидонам каждый шаг мақсад ай ма гап занам ки бидонам. Ма ба хотири мақсад ам дани момент обеспечен одам гуфтам та, лекин ба о хулосе ки ма дар YouTube дор омадам ки 1 миллион подписчик кунам. Хай бача ирам ба горди мақсад. Ҳар бародар меша ки 1 миллион подписчик дорад таҷик мақсад тем боли. Короче бо чиз мақсад га мара бишносам. Инами ба худ дусе сабаб дора ки ма хосум известный шавам. Сабаб ки мақсад бинанд тоҷики миллион подписчик дорад дар YouTube пешравӣ кардесай гумӣ кесай хай деюм сабабаш мақсад известный одам боши уже шидагӣ бо ҳаракат ки бояд иншоалло бо хубтару беҳтар мешай. Раҳмат калом дар саволи мо ҷавоба гирифтем. Мегзарем ба саволи дигари. ҳамаи дани момент 50,000 подписчики дорӣ, мисол организатори батли шонависи радио шиди, айрали КМБ шиди. ҳамаи қаразходи ки кади мисол ай ҳаму пушаймон нести, ман медонам ки ту иҷа сӯхтагӣ ака ҳами дахуда чи шаб буда ҳами ҷамъи расходҳои кадагита ва чита дахода чи мақсад пушаймон шиди ё нашиди ай ҳами роҳи дуромадагӣ? ма пушаймон нестам, ҳамин қа пушаймонӣ мекунам ки ман қатъи ҳамин ха одамо ҳамкорӣ кардагим мақсад. ҳай одаморо хатам уже медонӣ, ман номшонро намегирам дар барномаи ту дар кор нестай. Просто ма як хел одам мега ки ӯ биромадан зато баромад кардан, не ки мохи и ва як мақсад пакриват намекунам. Пакриват чира намекунам? Ма пули молавӣ намегӯм, мақсад ҳаму одамгарӣ ӯ яке одамгарӣ мекунӣ, қатъи як одам ҳамкорӣ мекунӣ, ӯ кори кардаги ӯ одамо 100% мақсад намекунад дар одамгарӣ ма ва ё дар туғрӣ намебиёяд, фаҳмидӣ? Ба хотире ки ман ҳамчун як мард бори мақсад рафтор кардам, дар гап бовар кардам, наслава бировардам пешкаш кардам шумо мисол. Уна одамо бояд марам амихе чихеле ки ма гуфтам ки мисол него мо гуфтем ша пула бировар дод, бояд амихе мара хеле мекардан ки мара бояд мисол розӣ мекардан дар бораи тайёришон дар ҷиҳати мақсад як хушрӯ кардан батла дар тамоми чизиш дар мақсад ки ту ҳами охира ҳами додугирифти мо хуб шава. Ҳанчи мардворӣ кард як ҳамчун як инсоният мақсад инсон бори додугирифт кунана мақсад тамом шава як даста биҷиқиму бигем ту дар муддаи мардак. Ну не ки ман надидим ба як тарифа. Мақсад ҳам пушаймонӣ ҳам не. Не ма пушаймонам ки ман ҳамкорӣ кардам қатъи ба ё. Но пушаймон нестам ки ман дар соҳада даромадам. Пушаймон нестам. Фаҳмо раҳмат. Саволи дига ҳами ака ки хонагиё волидайн яъне падар, модар, бародар ай ҳами кори ту розиян ё не ай ҳами YouTube да даромадан известный одам шидан мисол ҳами қадар организация. Ма фикр мекунам ки дар менталитети худмон яъне тоҷикои худмон, мардими худмон, мардими тоҷдори худмон ин чиз мақсад премия нестай мақсад. Премия яъне ҳамон одаме ки чӣ қабул намекунам. Модари там мумкин против бошад. Мехастай модари марам против ам, в том числе против ам. Модари мага хеле бук ки мақсад мардум надонад ки ту мақсад пул дорию, мол дорию, штоби ҳамада нишонате ки ман ани қамайна ман қафамиди. Я хеле бук ки хуб рафтор ки зиндаги хита хуб ки мега. Модари ма ҳар як модар барои ҳар як фарзанд мақсад мехоҳад ки пешравӣ дар зиндагиш хуб шава. Хубиша мехоҳад, яъне мақсад зиндагиш ҳама ҷиҳати молиявию мақсад ҳамаш мақсад хуб боша. Ҳама модар мехоҳад бародаро ба ҳамин хотир модари марам гуфт ки мақсад накрами корта парто брат ман мақсад акамам гуфт ки ин кор дуруст нестай нака додар. Ну ба ҳар ҳоле гуфту гапо смирица кардан. То што ман напартам смирица кардан дар чи. Раҳмат калом хайна дидем бародаро мисол падар, модар, бародараш ки мисол семья ё розӣ набуд, не ки якай снат ба хотири мехосаи дилаш ба хотири ҳарияти шумо ки уже ира мотиватсия додаги наметуна уже бас куна ҳамин кора кардесай медроем дастгирӣ мекунем акара каналша ба орзуош мерасонем чизе ки мехоҳем иншоалло айдаст яка омадагира мекуна. ва саволи дигари ҳамя якай снат ки Снат Шарипов хушбахтиро дар зиндагӣ дар чӣ мебина ё дар кӣ мебина? Дар лабои модарро мебинам.
як демиш вақте ки хона меои фарзандо медаванд дада гуфта масад дада гуфта ки ота гуфта масад яхе бародаро масад ота меган яхе дада меган мебиан ачоқ мекан ҳамиш мада масад хушбахтӣ ҳамида мебинам хушбахтиро дар хандаи модар фарзанд модар мебинам дар хушбахтӣ яъне хурсандии модар мебинаму дар фарзандои худам ки масалан биан оғӯш мегиранд ҳамида мебинам хушбахтиро баъд сеюмиш яе ки масад бародарот масад хоҳару апавчи да баратан ҳама пасти баланда да баратан беҳад савола зур ҷавоб дод яка гап надоримад як савол гап метавонам амира ба охир мерасонем барномаро ака саволо бисёрана чӣ хеле ки дидесем мо аэропорт бояд бирем вақт надорем як савол дига ака ҳамин гапҳоро гуфтам уже савол моядам омад саволи зур омада калом гап бисёр задам фаромӯш кардам саволи охирон барномада як савол дига ман наметавонам савола ба додарам рали мегзаронам ки қатъи ҳамкорӣ кард ва шумо ҳар байни хел ягон чӣ надорен ҷа видео да бинан рамазон ягон савол боша ҷа биё акайсна да бутева савола ҷавоб да бародарои мора хай батла як қатъи розӣ буд набуд худат медонӣ да ҳамкорӣ нашуд мисол биё салом алайкум аввалош ҳазор рамад барои дастгирии барои намиҷа чиз карданмон ту розиям батли ки ман кардам мисол дар канали ту чихелияк форид намисол лично я чи гуфтаним такрали рамазон додар короче ман ҳами қадар чи гуфтаним таки вақте ки ман сухонаи модари тара фаҳмидам масалан оби дидаи модари тара ман шинидам гапам мардакиш да ман оҷа ҳамҷа гуфтам ки бача омадам ҷа мард бачаи кардам масалига смотря де қадар гапу чап шуд ғалати мошина аварисид и қадар граница гузашта нашуд ина хай бо ба ҳар азобо омадӣ ба ҳар ҳоле ман ҳамира уже дар худам фаҳмидам ки масалан ту значит ранги дига одамо накардиу яким дастoi накарду чи даи қадар паси баландӣ масалан нигоҳ накарда хиси омади яка мушкилиҳо ҳамеша ман уже ман тура даст боло карда будам ман ҳамҷа розӣ будам ҳамун чен ман айти розӣ будам но ту батла бо яоги кафондиёз ман тамошош накардам монтаж нашудай но ба ҳар ҳоле ҳамун рӯзи батла ман уже кайф кардам ки хай кадам дастoi накардам ин лично ман худам айно мехудам ман ҳеҷ кам набошам дар ҳамин ютуб ё ки дар тоҷикистон ман ҳамин хара мегӯям ки ҳамин одам ҳамин мбб ва ҳамин ҳардуш батли соли 2021 короче 2020 гирифтам ҳардушда ошидагай ҷоизаи 2 сола як евро гирифтан хай бо шоир зинда мешавам тамошо мекунем барнома худо хасан ман гап надорам да батл у батла хто мебинем ба чӣ качество хуб қадди гузаштагаи ана мардакора мақсад ничего тайёр кардаг нестан зур тайёр кардаган мақсади гап чӣ гуфтед беҳтарин вақт ту розӣ ман розиам ҳазор раҳмати калом барои ҳамаш подписаться ра фаромӯш накунем ма бояд 1 миллион подписчик намедонем ва конечно як кадоме ки миллионом подписчик меш короче кадоме ки дар канали Синат Шариф миллионом одам мешавад нашуд подписчик я iPhone 12 мета бародарҷоно мақсад ҳаракат кунем кадоме скриншот рӯй мекунем ай миллион подписчикаш беҳтарин мешава ҳаракат кунем мо метонем мо тоҷикем бачо метонем ҳеҷ вақт нагем ки на метонем роса дастгирӣ боша мешава ҳамаи одаме ки тамошо мекунад подписатсия кунад мешава 100% мешава гап нест бародаро ман як и iPhone 12 гуфт ман як телефони дигам добавит мекунам шаид лично вози тайёр уже телефон мумкин ки то вақта бо ягон телефони дига броя нав Samsung короче Note 20 Ultra мақсад оши ҷоншон шуда агар то вақта ягон телефони дига броя бо ягон телефони нави дига пеш Samsung ман падаркашон мекунам беҳтарин вақт рамазон хуш омадӣ ака оли барнома роз мо ба охир мерасонем катида рамазон раҳмат охирон чизи мо ҳамея ки дар яъне барандаи ҳамин канал соҳиби ҳамин канал яъне ман Мирзода ягон савол боша любой савол марҳамат пешкаш кӯ ман у савола бекамера рату додаги будам хай боз бо метавонад ҳамна шуд мисол ту видео мекунӣ бачора файрод мекунӣ мешинонӣ мисол чахчах мекунӣ ҳамунҷа ягон майда мақсад хеле ягон дуд пут кадагӣ мақсад дига ҳеҷ зати намедонӣ не ман худ дар савола дода будам ту мара ҷавоб додӣ бо гуфти хай дар камера буд дар камера барои бародарам ман дар камера тира савол додам бисёр яхеш менависа ки ҳеҷ ҷае чизе задагин чизе намечи кардагин қамеханен барои ҳамбо
Ака ты ходку уже медони, хай уже чанд 20 рӯз шума қатием, ты бояд прекрасно уже بدونی мора. Ма барои бародарам мегум, ҳатман дан назаде кард. худованд шоҳида, ай худо да ягон одам, ягон чизи рӯи дунё боло нест. Аллоҳ шоҳида ки ман дар ҳаётам дар умри сарам ҳамчо дар даҳанам гирифтагӣ нестам. Иншоаллоҳ. Аму чира дар гирифтагӣ нестам. Аму чизе ки ҳам бародарам мегӯям ме замин чи. Ты ахели гуфти ки странно гуфти, мардум ягон гапи фикр накунад. Ака Мирзо, короче, ты там зинда, ты там удачи, ты додали вообще-то ака нести буд. Короче, я айма майда будагай, додара тогда. Рукай майда нестам. Зинда боше, короче, акират рамдаз жидар кард ба фикрам ҳам хандида. Ҳазор раҳмат, ака исна як бурга раҳмат калон хай иштирок кардӣ ва мора 20 рӯз мемонд. Ин чиз осон нест. Я ду одами нӯкризотира гирифта нигоҳ бин 20 рӯз. ҳазор раҳмат ҳамаша. ҳамин бегам мо билет дорем. Видео мумкин дар Тоҷикистон бироя уже иҷа мо Россия даем пития даем оли. Баъд гуфтаним тона ки бидрои короче дар канали акарам подписаться кунӣ, ҳамин тамошо мекунӣ кӯ пешуни бироя. Ягон кас ба худо қасам ягон ҷош кам намеша. Иншоаллоҳ ҳама мо мақсад мо братем. ҳамин як подписаться мекунӣ, нижал кай подписаться кардан. Подписаться мекунӣ, мегзарем мерем. ҳамин махлуд меша видео бовар ки бо айша зуд мекунем. Бо мо мотиватсияра ки гирифтан гирифтем, ку баъд дигар бо боло рафтан мегирам. фаҳмиди бародаро. ба ҳамин хотир ман то ҳамин харӯзора ман гуфтагӣ набудам ки ман дар подписаться кунӣ. Ман уже признаться кардам ки ман дастойни будагим дар ҳаминҷа мақсадам қадар пешравиро кардисам дар мисола. Илтимос бачо хафа мара правильно фаҳми, просто подписаться кунӣ. ждат кунӣ короче видеои тенҷа. Дар канали акам не, дар канали ман бошад. Ина канали башка чия? SPTG дам короче подписаться кунӣ. И ковер повер любой чи месуза роитон мекунам. Зинда боша акай Мирзо. Зинда боша.